Рӯз ба хайр дӯстон. Бозии дӯстонаи Барселона ва Ювентусро тамошо кардед? Агар накарда бошед, пас ҳолатҳои муҳими бозиро дар канали мо тамошо карда метавонед. Дастаи Барселона дар тури амрикоии худ аллакай бозии сеюми худро баргузор кард. То имрӯз дастаи каталонии Интер Майамиро бо ҳисоби 6-0 ва Реал Мадридро бо ҳисоби минималӣ 1-0 шикаст дода буд. Шогирдони Хави ба мавсими дар пеш истода хело хуб омодагӣ дида истодаанд. Ду ҳайати тақрибан баробар дар ихтиёри Хави қарор дорад. бозии имрӯза муқобили Ювентуси Италия дар варзишгоҳи Коттон Боули Даллас баргузор шуд ва шумораи зиёди мухлисон барои дастгирии бошгоҳи каталонӣ ба майдон омада буданд. Дӯстон, лайк ва дар канал обуна шуданро фаромӯш насозед. Акнун дар ягон ҷо бароҳат чинед, мо бошад оғоз мекунем. Пеш аз бозӣ нишасти хабарӣ баргузор шуда буд ки Хави бо ситораи нави даста Левандовски ба саволҳои рӯзноманигорон ҷавоб доданд. Сармураббии Барса Хави қайд кард ки даста айни ҳол хело ҷиддӣ ба мавсим омодагӣ дида истодааст. Аз заҳматҳои бачаҳо розӣ ҳастам. Ман шогирди Кроев ва Гвардиола ҳастам. мехоҳам дастаро ба он мартабаи баланди пешинааш баргардонам. Инро барои нуфузи худам не балки барои даста кардан мехоҳам. Левандовски ҳамлавари ҷадиди даста низ фикри худро баён кард. Ман чунон эҳсосот дорам ки гӯё чанд сол аст ки дар Барселона бозӣ мекунам. Аз омаданам ба ман муносибати хуб карда истодаанд. Ин барои ҳар чӣ зудтар мутобиқ шуданам кӯмак мекунад. Асос дар ҳисобам гол доштан нест. Асос ҳамин ки ҳадафҳои дастаро дар якҷоягӣ амалӣ кунем. футболи калон рӯзҳои наздик дар рӯи экранҳои телевизионҳо меояд. Пазмони футболи аврупоӣ шудед? Пас аз ҳоло метавонед бозиҳои дӯстонаи дастаи писандидаатонро тамошо кунед. Гуфта намонад, аз хизматрасониҳои шарики мо 1x истифода баред ва бозиҳои футболиро ҷолибу диданӣ кунед. Дар 1x регистратсияи осон ва пардохт аз тамоми гӯшаи канори дунё, вале аз ҳама муҳим бонус то $100 бо промокоди барсатиҷие. Силкаи зарурӣ дар комментария. Ба ҳама муваффақият. ҳайати даста барои бозӣ бар муқобили дастаи Туринӣ чунин буд. Дарвозабон Тер Штеген, ҳимоятгарон Алба, Кристенсен, Гарсия ва Серхио Роберто, нимуҳофизатгарон Нико, Бускетс ва Кесе. Дар хатти ҳамла бошад сегонаи Обамянг, Левандовски ва Дембеле қарор доштанд. қисмати аввали бозӣ бо бартарии бозингарони Барса шурӯъ шуд. 10 дақиқаи аввали бозӣ бо перехватҳои Кесею зарбаҳои Левандовски ва Обамянг дар хотир монд. Шогирдони Алегри оҳиста-оҳиста ба бозии кушод гузаштанд. Ди Мария ки ба тозагӣ ба сафи туриниҳо шомил шуда буд, аз кадом канори хоҳат ба осонӣ дохили ҷаримагоҳ мешуд ва зарбаҳои дақиқ мезад. Ин сабаб шуд ки Хави ба ҳайат аллакай дар дақиқаи 32 дидор тағйирот дарорад. Ба ҷои ҳимоятгари канори рост Роберто ӯ дестро баровард. Дар ҳамлаҳои даста маҳз дест кӯмакрасон шуд ва то ба қисмати дигари майдон фаъол бозӣ мекард. Баъди 2 дақиқа ба майдон баромаданаш ӯ мавқеи озодро пайхас карда ба Дембеле тӯбро дод. Он тарафаш ба монанди кинои индиски шуд. Дембеле якеро паси дигаре ба хоби ғафлат гузошта тӯбро вориди тури рақиб сохт. Баъди ин гол бозингарони Ювентус каме ба худ омаданд ва бо кӯшиши Ди Мария тӯб ба Квадрадо расид. ӯ партофти зебое ба ҷаримагоҳи Барселона кард ки Мойзе Кин бехато ҳисобро баробар кард. боз инро иштибоҳи хатти ҳамла меномем, чунки рақиб ба осонӣ дар қисмати майдони Барса мегашт. Дембеле исбот кардан мехост ки ӯ аз Рафиня ки дар бозиҳои қаблӣ бо гол номашро дар протокол сабт кардааст ҳеҷ камие надорад. маҳз ҳамин буд ки дар дақиқаи 40 бозӣ мо гузариши зебою лол мондани хатти дифои Ювентусу голи Дембелеро дидем. бо ҳамин ҳисоб дастаҳо ба танаффус баромаданд. қисмати дуюми дидор бо тағйиротҳо барои ҳар ду даста шурӯъ шуд. дар Барселона ин тағйиротҳо ба ҷои фоида зарар овард. дарвозабони эҳтиётӣ Пена ба ҷои Тер Штеген вориди майдон шуд ки нисбатан бозии суст нишон медод. 7 дақиқа баъд аз оғози қисмати дуюми дидор Мойзе Кин бо ҷуръаҳояш бо як комбинатсия хатти ҳимояи Барса шикастанд ва Мойзе Кин низ ба номаш дублро сабт кард. ҳарчанд бозингарони Барселона то анҷоми бозӣ вақти зиёде доштанд ва якчанд ҳамлаҳои хатарнок низ карданд, вале ба касе муяссар нашуд ки дар задани гол муваффақ шавад. ё зарба хато мерафт, ё чӯби дарвоза ба он монеа мешуд. зарбаҳои ба самар расонида дар бозӣ 20-8 ба фоидаи Барса буд. бозии хуберо мо дар иҷрои бозингарон дидем. Барселона дар доираи тури худ дар Амрико боз якчанд бозии дигар анҷом медиҳад. бозии баъдии даста рӯзи 31 июл бо дастаи Нью Йорк Ред Буллс дар нақша гирифта шудааст. ба ҳамин тамом, то хабару навгониҳои дигар сиҳату саломат бимонед. хайр.